ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми дурай ватан, нафарои заминхар, мошинхар, квартирахаро. имрӯз 14 апрели соли 2025 сол шумо бошед дар канали ютуби Сауду ТВ қарор дорен. 10 дона хонаҳай навортон мекунем то охир дӯстон тамошо бикунед ва баъдан барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чизе боша барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видеош рӯи кунед. наворҳои бадина дар YouTube, дар TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. ирӯза навор 10 хона. пашти бисёри хонаҳо аз душанбе ҳастай, талабот ки зиёда, ба ҳамин хотир аз душанбе зиёди хонаҳоро навор кардем. тамошо кунед. дӯстоно, гуфтаном мана ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ наворда ҳози лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, навора сар мекунем. фақат адуши дастгирӣ кунен, мо ан шуморо дастгирӣ мекунем. баъдан огоҳ бошен, ҳамаи огоҳиро бихонен ва ҳар касам бовар накунед. дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. рости хона роҳӣ кардан, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ай дӯстони азиз, видеонавор кардан ай нараи калон аддесем ач азиз. мега 50-60 метр роҳ то роҳи калон аз хона масофа дорад. ноҳияи рӯдакиай деҳаи иттифоқ, 2 дар хона плюс 1 калидор ва 3 сотиқ заминай. нархи соз, нархи мақсаду хубош карданги савдо шавад. муомилаи созам дора. мошинбозор аз хона 300 метр дурай дӯстон. масҷидш бошад 50 метр роҳ аз хона то масҷид. хулас пушти хона да бигем хато намекунем. мактабам 1 километр дур, 1000 метр. хоб свет без камбудӣ, подвалш 10 метра ҳаста, мега подвали 10 метра дора. хоб маршруткаҳои 41 ба қарибӣ хонара мия. документҳо боша 100% кардагиай. деволош, яъне ду намуд девол, як қисмаш семен блок ва як қисми дигараш бо хишти пухта, яъне хоб бо хишти лоӣ бардоштагӣ. хулас боз маълумоти пурраша аз ҳамин соҳибмулк рақамҳои WhatsApp-ша мегзарем, занг зарем бигирем биродар азиз. хонаҳои евроремонт бо тамоми шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ, телевизор мондагӣ, дарои фасон, абои зур, хоб бо тамоми санъаташ хулас фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. дар 280 000 сомон аз номи канали Сауду ТВ занг мезанед апашкара. худохоҳад бо ягон ячи нимчи муомилатон мекунанд. ина марамат нафарое ки аз наздикии мошинбозор хонаи арзон хоҳиш кардем. 280 000 фикр мекунем назар ба дигар хонаҳо хеле арзонае, чунки ҳамо территорияи Душанбе нархҳо бениҳоят дӯстон қиматанд. ҳаракат мекунем ки ҳамин хонаҳои арзона навор карда бари тамошобино пешниҳод бикунем. шумо ҳам дар баробари тамошо кардани навор, медонам баъзе шахсиятҳо оилавии навори моро тамошо мекунанд, дар телевизорро мегзаранд тамошо мекунанд. хоб рафти навор дастгирӣ, комментария нависен аз куҷо то чанд сума, аз кадом территория хона дар корай. навори пагоҳина навори мерседесо мешавад дӯстон. иншоалло тамошо кунед. як рӯз мошин, 2 рӯз навори хонаҳоро мемонем, тамошо кунед. хоб лайк, поддержка ва подписатсия. бисёре нафарҳо хоҳиш мекунанд ки ака аренда, комнат монен, заминои фурӯшӣ монен, ҳамин чизҳоро кам рӯй мекунанд дӯстон. фақат мода квартира рӯй мекунанд, хонаҳои назди ҳавлигӣ. баъдан хонаҳотонро метавонем худмураттаб видеонавори живое кунем.
бари тамошобино хонаҳоро пешниҳод бикунем. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшии мулзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дӯстон азиз. нигоҳ кунед чӣ хел ремонт дорад. адресҳоро бо диққат хушру гӯш кунен, навора мулоим карда мефаҳмонем. баъдан рақамошаво нархҳои соҳиби мулка нархҳои ҳамо хонаҳоро дар ҳамо рӯи видео мебинем. квартираи фурӯшӣ дукомната квартира дар сеюм этажаи 41 метри квадратӣ бародар азиз. шаҳри Душанбе дар автоцентри Душанбе восеи клуб аску ҳамо тарафта қарор дорад. нархи дастрас боз муомила карда мешавад. ремонт дорад. аз роҳи калон то хонара 100 метр роҳ масофа дорад. доми 4 этаж дар сеюм этаж духонагаи 41 квадрата 410,000 сомонӣ. ина мардуми ютуб территория автоцентр хоҳиш карден бигиренаш. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар сеюм этаж 27 метри квадратӣ як хонаи калон дар ҷалҷам шаҳри Душанбе дар ҷалҷам қарор дорад. сеюм этаж 4 этажка дом хуб балкон дорад. ремонт чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат кардагӣ алиш намешавад. хуб кредит намешавад. фақат суми нақд бо нархи арзони 350,000 сомонида мефурӯшаш. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен дар рақамҳои WhatsApp 16 ахиршай занг занед бояд маълумоти пурраша бигирем бародар азиз. ҳаррӯза наворои моро 80%, 70% наворо меҳмонот тамошо мекунен. хушомаден. фақат лайк поддержкаро ҳеҷ вақт фаромӯш накунен, изо накашен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахш қарор дорад. авачаи хонаро бинен бо арзони зурайда сум медоштам ҳозир мерафтам мехаridамаш. се комната дорои 2 сотих замин масоҳат. шаҳри ноҳияи Вахш Кушониён. хона барои худум кардагӣ будам мега сум дар кор шидаи фурӯшта мондем. об светаш 24 соат аст. хонаҳо евроремонт, қолин, пардаи нав задагӣ, зиндагӣ хоб накардем. чизе ҳаст места ноҳияи Кушониён ҷамоати Навбаҳор пеши дарвозаи Вахшда қарор дорад. якум хона ҳуҷҷату боша 100% 240,000 сомонӣ. дар 240,000 кадомитон мегирен оши ҷонтон шава бача азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 2 комната масоҳати 2 сотих замин. шаҳри Бохтар Қурғани Пешина дар Кушониён аишам. нигоҳ кунед акам. хуб ноҳияи Кушониён шаҳри Бохтар Қурғани Пешина 310,000 сомонӣ. ремонт хушрӯ кардагӣ 2 ҳуҷраҳай 2 сотих замин дорад. дани момент ами сотихҳоам кам шидестиян. мақсад талаботи хона бисёр ки ҳастай. ами гудаки синфи 7-8 мепурсӣ мега ма бояд хонаи отдельный кунам. ами хеле замон шуда бача азиз. ҳама фақат чӣ мега худам мега. хуб лайкҳоро монен, подписаться кунен, чизе дорен роӣ кунен. ҳамо хонаҳое ки роӣ мекунен ҳаракат кунен, видеонавор карда роӣ кунен ё ки талаб кунен худмон рафта видео кунем. тамоми санъатиш қатӣ бари тамошобино пешниҳод мекунем. оиди хона 310,000 рақамҳои 915 занг занед ё ки не поингида. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара ҳай. ана хона мана хона дорои 4 ҳуҷра 12 сотих замин масоҳат. ноҳияи Данғара деҳаи Маликова дар қарор дорад. 12 сотих ҳам хеле ҳастай, 4 ҳуҷра ҳам ҳастай. замин об дора. назди хона магазин, мактаб, беморхона дора. оби шланга бинен дам бигирен. хуб оғилам дорад. ремонти хушроҳакай барои зиндагӣ кардан мақсад тайёракай.
нархи соз 250,000 сабзавотӣ равинена роҳат кинен. Пушти хона безебу ранги хонаи туркоҳай, дохили хона хушроакай. хулас маълумоти пурраша аз соҳибмулк дастрас бикунем бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшии дукомната. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар панҷум этажи 51 метри квадратӣ шаҳри Бустон, Гулистон, Хайрокумда қарор дорад. Бардор азиз, срочна духонага квартира бо ремонти соз тамоми удобствара дорад. Дӯстон азиз, панҷум этажи шаҳри Хайрокумда қарор дорад. Гулистон, ҳами Бустон, Гулистон, Хайрокум, ҳамино ҳамаш фикр мекунем як ай бача азиз. ҳарчанд ки ӯ тарафу нарафтем, ремон хушрӯ 350,000 сомон нархи квартира. дар 350,000 кадомитон хоҳиши харидорӣ кардан дорен? марамат боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк дастрас бикунем бача азиз. навор маъқул шуда боша, агар дар амук комментария нависен ки Саудо ТВ наворотон маъқул шид. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар шашум этаж 45 метри квадратӣ. анаи квартирара 340,000 мегӯянд. нигоҳ кунен. наворора кӯтоҳтар мекунем 14-15 минут ки пашти ҳаррӯза навор дорем мардум тамошо куна саросима нашида. ака метавонем 25-30-35 минут кунем, не ки навори дарози бемонӣ чӣ дар кор. шашум этаж 45 квадрата, ҳаштум микрорайони шаҳри Хуҷанд 340,000 сомонӣ савдо карда мешавад ки боз каму беш муомила ҳам дорад. маълумоти пурра дар рақамҳои 90-50 ахиршай. ҳамин ҳози занг бизанен, боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк бигирен. мегзарем ба ноҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 7 километри шаҳри Душанбе. анаи квартира 345,000 сомонӣ ай дӯстон азиз. 345,000 да ҳамин квартираро метавонем бихарем дар 7 этаж, бахшиш дар 3 этаж 7 километри Душанбе. хоб доми 4 ошёна 3 этаж. навастройки бошад, хона дар 3 этажай қарор дорад. атрофи дом бозори ховарон, 2 мактаб, 2 садик қарор дорад. дар масофаи хоб 30 метри квадратӣ як ҳуҷрага кардагиай 345,000 сомонӣ. маълумоти бештарша аз соҳибмулк бигирен. 300-400 метр дурида мега, хоб бозори 9 километр мебошад, бо чизи чорааш савдо мешавад 345,000. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дӯстон азиз. духонага 48 метри квадратӣ абёрдар азиз. ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ дар Рӯдакӣ шаҳри Душанбе. фурӯшӣ духонага ошхона дорад, ҳамом дорад. дар дохили хона бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад. шароитҳои барои зиндагӣ фароҳам карда шудагиай. об барқ дорад, кондитсионер термикс дорад. хоб об ҳам дарунда ва ҳам дар ҳавлӣ насб карда шудагиай. маълумоти бештар тариқи телефон 300,000 сомонӣ мега бача азиз. хоб дӯстон, навор тамом шид. чизе буд ҳамаша навортон кардем. лайкора монен, подписатсия кунен. чизе барои фурӯши реклама дорен дар WhatsApp роҳӣ кунен. навори бадна реклама мекунем, фурӯшта мегзорем. барои реклама ҳатман рақамҳоро гузоштем. мардуми TikTok-и Instagram, канали аслӣ дар YouTube Саудо ТВ гузашта тамошо кунен. убод бошед. раванд ба ҳаматон бача азиз.